салом дӯстон, бозиҳои навбатии марҳилаи муқаддамотии чемпионати Аврупо 2024 доир шуданд. Ин шаби бозиҳо ба мо рақобатҳои зиёди ҷолиб ва диданӣ пешниҳод кард. Голҳои Роналдо, камбеки Қазоқистон, пирӯзии Италия, ин ва дигар ҳолатҳои ҷолибро бори дигар ба хотир меорем. Шаб ягон бозие набуд ки дар он ду дастаи хеле номдор ва баробарвазн байни ҳам рақобат намоянд. Фаворитон ҳама рақибони суст доштанд. Ҳоло аз натиҷаи ин бозиҳо хабар дода баъдан ба мавзӯи асосӣ мегузарем. Лайки қиматбои худро гузошта бошед. Пас сар мекунем. Дӯстон, футболи мунтахабҳо дар ҷӯшу хуруш аст ва моро низ имшаб рақобатҳои ҷадид интизор мебошад. Барои бозам шавқовар кардани онҳо шумо метавонед аз сарпарасти видеои мо ширкати 1x истифода баред. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Мунтахаби Италия баъд аз нокомӣ дар бозии якум ба кишвари Малта сафар кард то бозии беҳтаринро бар зидди дастаи ин мамлакат нишон бидиҳад. Бо ҳайати омехтам итолиёиҳо ғалабаи худро ба даст оварданд. Матео Ретеги ва Матео Песина дар нимаи якум ду гол ба самар расонда аввалин пирӯзии Италияро дар ин марҳилаи интихобӣ таъмин карданд. Англия ва Украина ҳам дар ҳамин гурӯҳ шомил ҳастанд. Англисҳо ҳам масъалаи натиҷаро дар якум тайм ҳал карданд. Кейн ва Сака голҳои ин бозиро муаллиф ҳастанд. Бозии серголтарин байни дастҳои Исландия ва Лихтенштейн сурат гирифт. 7 голи ин рақобат танҳо ба дарвозаи дастаи Лихтенштейн ворид гаштанд. Дарвозабон ба фикрам дар ақиби дарвоза истода танҳо тӯбҳои воридшударо ҷамъ мекард. Як рақобати дигар ки голҳои зиёд зада шуд, вале ҳама ба дарвозаи як тим, дидори дастаҳои Португалия ва Люксембург бурд. Роналдо дар қисми аввал дубл кард. Голҳои Феликс ва Бернардо Силва ҳисобро 4-0 ҳанӯз дар қисми аввал карданд. Отавио ва Рафаэл Леао ду голро дар қисми дуввум зада ғалабаи португалиҳо дар сафар бо ҳисоби калон таъмин шуд. Люксембурга ёфтӣ мегӯянд назаниш убол мешавад. Мунтахаби кунунии Қазоқистон шояд қавитарин тим дар таърихи ин мамлакат бошад. Кай боз қазоқҳо бар Дания воридаста пирӯз мешаванд. Агар ин ғалабаи оддӣ мешуд, ҳама мегуфтанд ки сенсатсия шуд, аммо қазоқҳо на танҳо зафар ёфтанд, балки бо усули зеботарин дастболо гаштанд. даниягиҳо дар нимаи якум бо бартарии ду гол ки онҳоро бозам Хойлун ба самар расон корро тамомшуда ҳисоб карданд, аммо қазоқҳо дар қисми дуввум бозиро побастару сарбапо карданд. Зайнуддинов, Тигеберген ва Аймбетев аз дақиқа 73 то 89 ҳисобро 3-2 карда пирӯзии қазоқҳоро таъмин намуданд. ҳамаи кӯдаконе ки рӯзи гузашта дар Қазоқистон таваллуд шуданд, бояд номашон камбек гузошта шавад. Словения дар як бозии берангу нур дастаи Сан-Мариноро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Ирландияи Шимолӣ бо ягона голи задаи футболбози мунтахаби Финландия Калман шикаст хӯрд ва имконияти худро хеле тангу торик кард. Словакия ва Босния рақобати баробар ва шадид нишон доданд ки дар ин муҳориба словакҳо бо ҳисоби 2-0 дастбола гаштанд. Дар бозиҳои рафиқона ҳам сенсатсия буд. Марокаш тавонист худи Бразилияро бо ҳисоби 2-1 шикаст диҳад. Афсонаи онҳо баъд аз ҷоми ҷаҳон тамом нашудааст. Якачини Русия дар ниҳояти кор баъд аз чанд мусовӣ паёпай пирӯз гашт. Голҳои Миранчук ва Пиняев ба дарвозаи Ироқ ба Русо пирӯзӣ оварданд. голҳои Роналдо як тарафистанд. Усулҳои ҷашнгирии ӯ дар сартосари олам машҳур ҳастанд. Сӣ гуфта паридани Роналдо ба тамоми оламиён маълум аст ва мухлисон дар чандин варзишгоҳҳои бузурги ҷаҳонӣ онро пас аз ҳар голи ӯ шуниданд. Вақтҳои охир намудҳои дигари ҷашн гирифтани голҳоро ҳам мамлакати Португалӣ истифода мебарад. Шаби гузашта дар бозӣ бо Люксембург Роналдо ҳанӯз дар қисми якум дубл кард. Мухлисон ба як ҳолат диққати ҷиддӣ доданд. Аввалин маротиба Роналдо ду усули ҷашнгириро якбора мавриди истифода қарор дод. Баъд аз гол ӯ сараввал ҷаҳида сӣ гуфту дарҳол пас аз ба замин фуруд омадан усули ҷашнгирии хобро ҳам ба он илова кард. аввалин маротиба Криштиану аз тарзи ҷашнгирии хоб дар ҳайати Манчестер Юнайтед истифода кард. онҷо чанд вақт Криштиану ягон гол назида буд ва пас аз танаффус дар голҳо пас аз ба ҳадаф расонидани тӯб аз чунин усул кор гирифт. он дарҳол хеле машҳур гашт ва бозингарон дар сартосари олам аз он истифода мекарданд. акнун аввалин маротиба мо шоҳид гаштем ки Криштиану ду усули ҷашнгириро якбора истифода кард. бо шумораи голҳо миқдори ҷашнгириҳои Роналдо ҳам зиёд шудан мегиранд.
Ювентус ба рафтани Душан Влахович омодагӣ мебинад. Ҳамлагери сербтабор тобистони соли ҷорӣ метавонад ба дастҳои дигар равад. Аз ин лиёз бианканириҳо барои ёфтани ҳамлагери дигар дар мавқеи ӯ номзадони гуногунро мушоҳида карданд. Дар ниҳояти кор номзади арзанда пайдо шуд. Ӯ дар дастаи Аталанта ва мунтахаби Дания бозӣ мекунад. Гап дар бораи Расмус Хойлунд меравад. Ин версияи хитоии Холланд нест. Расмус Хойлунд футболбози ҷавон буда метавонад ояндаи дурахшон дошта бошад. Расмус танҳо 20 сол дорад. Пеш аз Аталанта ӯ дар дастаи Штурм бозӣ мекард. Ювентус ҳам мехост Хойлундро ба саф ҷалб кунад, вале Аталанта пешдастӣ кард. Расмус дар мавсими ҷорӣ дар 23 бозӣ 7 голро дар ҳайати Аталанта задааст. Вақтии охир дар бозиҳои мунтахаби Дания ҳам Хойлунд ба фигураи асосӣ табдил ёфтааст. Аталанта барои фурӯхтани ин бозингар метавонад 50 миллион евро талаб кунад. Ювентус дар сурати фурӯхтани Влахович бо нархи беш аз 100 миллион ва ҷалби Хойлунд метавонад аз ҳар ҷиҳат бурд кунад. Бисёр чиз аз рафтану нарафтани Влахович ва нархи фурӯши ӯ вобаста хоҳад буд. Аз ҷиҳати сабку усули бозӣ ин ду нафар ба ҳамдигар хеле монандӣ доранд. Аммо агар Алегри корро дар Турин идома диҳад, ягон ҳамлагар дар Ювентус намегирад. Зеро роҳбари ин мутахассис ҳамаи ҳамлагарон аз рушд мондаанд. Антонио Конте аз вазифаи сармураббигии дастаи Тоттенхем барканор шуд. Вақтии охир байни мутахассиси итолиёвӣ ва роҳбарияти даста нофаҳмоиҳо хеле зиёд ба вуҷуд омаданд. Конте рӯи рост ҳамаро дар гирду атрофи худ гунаҳгор меҳисобид. Дар нишасти матбуотӣ суханҳоеро гуфт, ки то дергоҳ дар хотираҳо нақш хоҳанд баст. Хотиратон бошад, ҳанӯз моҳи ноябри соли 2021 вақте ки Конте ба Тоттенхем омад, мо ба шумо гуфтем, ки мутахассиси итолиёвӣ зиёд дар Лондон намеистад. Ӯ баъд аз чанде гунаҳкоронро дар иштибоҳҳои худ пайдо мекунад ва бо ҷангу ҷанҷол аз даста меравад. Аз ягон тим Антонио Конте ба хубӣ нарафтааст. Дар ҳамаи ҷо бо ҷангу ҷанҷол кори ӯ пеш меравад. Мавсими якум натиҷаи хуб, баъдан ҷангу ҷанҷол дар мавсимҳои навбатӣ ва пас он ӯ аз вазифа барканор мешавад. Ин аллакай стили кори Антонио шудааст. Аслан Лёви барои ӯ бозингарони хубро харид. Ришарлисон, Ромеро, Эмерсон, Бентакур, Клушевский, Бисума ҳама ин бозингарон талабгорони зиёд доштанд ва Даниэл Леви тавонист онҳоро ба Конте биёрад. Агар бо Маурино ҳамин футболбозон ҷамъ мешуданд, ӯ шояд ягон кор мекард, вале ба ӯ танҳо Бергвен, Делан ва голфбоз Бел оварда шуданд. Ҳама аз Конте дар Тоттенхем безор шуданд. Пули шартномаашро дода, ӯро дафт карданд. Акнун дар Лондон киро интизор шавем? Ҳама Нагелсман мегӯянд, то пайдо шудани мутахассиси нав дастаро Кристиан Стеллини роҳбарӣ хоҳад кард. Ки медонад, шояд даврони тиллоии Тоттенхем зери роҳбарии ҳамин Стеллини гузарад. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.